дигар бародарои азиз, муъҷизае ки буд, вақте мега як нафар пеши паямбармон омад, гуфт ки ҳамин абулаҳаби амакут аз ман чанд миқдор пул гирифтааст. ҳазрат намешавад ки аз ман пуштибонӣ кунӣ, охи вай мол дорад, пул дорад, ҳамин қадаре ки пули маро наметиҳад, ба хотире ки ман фақирум, нодорум, нокасум, ҳеҷ кас надорум ки мақсад аз ман пуштибонӣ кунад. мега ҳазрат гуфт ҳамроҳи ман рафтем, омадан мега назди дари абулаҳаб, дарра тақтақ кард. мега хизматгорш баромад, паямбара дид, ҳайрон шид ки чаро хонаи абулаҳаб ома бошад. гуфт чӣ мехоҳӣ? гуфт мехоҳам ки абулаҳаба бугӯ берун да муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам тура садо дорад. вақте абулаҳаб омад, бародари азиз, гуфт ки чӣ миқдор пул аз ин гирифта будӣ? гуфт фалон қа миқдор. гуфт пулҳои мардака гардонда будӣ? абулаҳаб мега меҳмони бисёр дошт. унҳо ҳам мега сухани пайғамбара гӯш доштанд. абулаҳаб мега давида рафт, ҳамун миқдор пула овард, дар дасти ин фақир доду пайғамбар пушт гардонид рафт. мега меҳмонои абулаҳаб гуфтанд, абулаҳаб, ту чӣ кор кардӣ? ту чаро гапи муҳаммада гирифтӣ? ту чаро аз як ятим итоат кардӣ? гуфт гуфт шумо надидем? гуфт чира дидем? гуфт муҳаммад вақте ки пеши ман омад, дар паҳлӯш дута шер буд. ба худо қасам гуфт, ба лоту узо қасам, ӯ худоам надоштанд. ба лоту узо қасам гуфт, ҳамун номои худоҳошон қатӣ. агар гуфт ҳамон бандҳои шер дар дасташ буд, агар ман пула намедодам, ҳамун шерҳо мара тикка тикка мекарданд. инам аз муъҷизаҳои паямбармон буд.